нахустин озмоишгоҳи калони вирусологӣ дар минтақаи Кӯлоб. то 1 сол пеш барои муайян кардани олудагӣ ба ҳар вирус сокинон бояд ба Душанбе мерафтанд. ҳоло ин имкон дар маркази беҳдоштӣ ва уфунии минтақаи Кӯлоб фароҳам шудааст. як қисмати ташхисҳо ба фарқ аз ташхисгоҳҳои хусусӣ ройгонанд. мо айни ҳол 13 намуд бемориҳои ба оростаи роҳҳои нафас гузаранда ба мисоли гриппи дигар коронавирус инҳо тариқи ройгон ба мардум хизматрасонӣ карда мешавад. Инчунин бемории ботулизм ки мо бо ташхиси он машғул ҳастем, он ҳам ба тариқи ройгон ба мардум хизмат мерасонем. то соли 2020 ин ташхисгоҳ як макони вайронаро мемонд. бо омадани бемории COVID-19 таваҷҷӯҳ ба ташхисгоҳ бештар шуд. дар аввал як мошини сайёр ба маркази беҳдоштии минтақаи Кӯлоб дода шуд. он вақт дар ин ҷо фақат бемории COVID-19 санҷида мешуд. соли 2024 ин ташхисҳо куллан бо созӣ ва бо тамоми дастгоҳҳои зарурӣ таъмин шуд. ҳатто мутахассисонаш дар Аврупо омӯзиш дида омаданд. шарт нест мисол раҳи дароз Душанбе дигар ҷо рафтан, ҳамаи ҳамин шароитро мо дорем, мутахассисонро дар сатҳи байналмилалӣ хонанда овардаем. барои ҳам қадар марҳамат, тамоми вирусҳо новобаста ҳамаша мо метавонем ки гирем ҳаминҷа таҳлил карда тиемтон ҳам тариқи ифа метавонем кор кунем, ҳам тариқи занҷираи полимеризатсия PCR. ҳоло ҳар вирус бо ин таҷҳизоти муосир санҷида ва дар як шабонарӯз муайян карда мешавад. ҳар вирусолог барои омӯхтани ин таҷҳизот аввал бояд омӯзиш бинад. Амриддини Сироҷиддин дар Фаронса таҳсил кардааст. ҳоло ӯ мудири шуъбаи вирусологӣ аст ва ҳамаи ташхисҳоро бо ин таҷҳизотҳои муосир анҷом медиҳад. озмоишгарони вирусологии ҷумҳурӣ ба шаҳри Тулузаи Франсия рафтем ва дар он ҷо бо таҷҳизоти нави Gen Expert тарзи кор кардан бо он таҷҳизот ва кадом намуд ташхисҳоро мегзарад ва истифодабарии ин таҷҳизота мо омӯхтем. ҳоло дар як рӯз то 4 ташхис гузаронда мешавад. раҳбарияти маркази беҳдоштии минтақаи Кӯлоб мегӯяд ки шояд сокинон аз ин марказ огоҳ набошанд. инчунин ин маркази вирусологии давлатӣ метавонистааст ки бо марказҳои вирусологии хусусӣ рақобат кунад. нархе ки ин марказ барои як қисмати он гузоштааст то 5% аз марказҳои хусусӣ арзонтар будааст.